давталаби курсии президенти Афғонистон Абдуллоҳи Абдулло иддао кард, ки дар интихоботи президентии ин кишвар ӯ пирӯз шудааст. بدون شک و شبهه برنده انتخابات ما هستیم. дар паёме ба тарафдоронаш дар шаҳри Кобул Абдулло гуфт, даври дуюми интихоботи президентӣ, ки 14 июн доир шуд, саршор аз тақаллуб буд. рӯзи душанбе комиссияи мустақили нозири интихоботи Афғонистон изҳор намуд, ки бар пояи ҳисоби пешакӣ дар интихобот рақиби Абдулло Аҳмад Ғанӣ пешдастӣ дорад. дар Босния чандин ҳазор нафар дар марши сулҳ иштирок мекунанд. дар давоми 3 рӯз иштирокчиёни ин раҳпаймоӣ 120 километрро тай намуда ба шаҳри Сребреница хоҳанд расид. 19 сол пеш дар ин рӯзҳо нирӯҳои сербҳои Босния беш аз 8000 мусулмони босниро ба қатл расонда буданд. баъди маросими ёдбуд ҳозирин бо ҳамон роҳе бармегарданд, ки мардуми аз куштори дастаҷамъӣ наҷот ёфта аз тири сербҳои Босния фирор карда буданд. дар Сербия ҳам марафони 3 рӯзаи дучархаронҳо ба хотири қурбониҳои куштори дастаҷамъии Сребреница барпо мешавад. иштирокчиёни ин маъракаро дар саросари Сербия нирӯҳои амниятӣ ҳамроҳӣ мекунанд, зеро дар ин кишвар то ҳол баъзеҳо ба миқёси ин ҷиноят бовар надоранд. дар шаҳри пешавари Покистон рӯзноманигорон бо волии вилояти Хайбар Пахтунхво вохӯрда мушкили паноҳандагони дохилиро баҳс карданд. бо оғози амалиёти низомии нирӯҳои покистонӣ бар зидди Толибон дар моҳи июни соли равон беш аз 5 миллион нафар шимоли Вазиристонро тарк кардаанд. волии Хайбар Пахтунхво умед дорад, ки амалиёти низомӣ дар шимоли Вазиристон ба ҳамин зудиҳо хотима ёфта, фирориён ба хонаҳояшон бармегарданд.